садамаи ахири маргбор бо ширкати мошини борбари Дуланд дар шаҳри Кулоб бо иллати аз кор мондани тормоз ё таҷҳизоти таваққуфдиҳандааш сар задааст. Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш гуфт, ин хулосаи тафтишоти пешакӣ аст. вазир ҳамчунин гуфт, ки тормози ин мошини борбар қаблан ҳам мушкил пайдо карда будааст. дароз садама накарду, лекин аз дар ҳамунҷа ҳам проблемаҳои мушкилӣ вобаста ба ҳамин таҷҳизотҳои манъкунанда пайдо шуда, лекин дар он ҷо бартараф кардан, ҳаракат кардан. ман қариб зиёда аз 100 километр боз ҳаракат кардааст. асамада ҳамин нишебии вазмин ки хади Шуробод то Кулоб аст ва ура гузашта омадааст, лекин дар ин ҷо ҳамин ҳодиса сар задааст. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон афзуд, дар робита ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишот аз сӯи мақомоти додистонӣ идома дорад. ин ҳодиса мунҷар ба кушта шудани 11 нафар ва захмӣ шудани 10 нафар шуд. вазири корҳои дохилӣ дар идома гуфт, танҳо дар нимаи аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон 492 садама рух додааст, ки бар асари ин ҳодисаҳо 193 нафар кушта шуда ва бештар аз 500 нафар ҷароҳат бардоштаанд, ки нисбат ба соли гузашта шумораи қурбониён 13 нафар бештар будааст. албатта ин ташвишовар аст. нақлиёт ҳам дар ҷумҳурии сол аз сол зиёд шуда истааст. албатта медонед роҳҳо таъмир шуда истоданд. баъзе роҳҳое ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ нест, ки садама бисёртар ба қайд гирифта мешавад. мо хулоса пешниҳод кардем ба вазорати нақлиёт. назорати нақлиёт чора дида истааст, ки ҳамин проблемаҳое ки сабаби омилҳои пайдо шудани сар задани садама аст, онҳо низ баррасӣ карда дар роҳҳо тавонем ина бартараф кунем. афзоиши садамаҳои нақлиётӣ мавҷи интиқодҳоро нисбати кори нозирони роҳ бештар кард. дар натиҷа дар пайи афзоиши садамаҳо чанд мақомдори бозрасии давлатии автомобилӣ барканор шуданд. мақомот ваъда доданд, ки нозирони тасодуфиро аз кор пеш мекунанд ва вазъро ислоҳ мекунанд. коршиносон мегӯянд, то замоне ки фасод аз байн наравад, вазъ тағйир нахоҳад кард.